табаров собиқ муовини вазири саноати тоҷикистон ки солҳои охир соҳибкорӣ мекард, рӯзи 23 июл ба хок супорида шуд. маросими видо бо Хайрулло Табаров дар кӯчаи Мир Алӣ дар пушти казинои Саидчоҳ баргузор шудааст. Саъдии Маҳдӣ дар фейсбук хабар дод ки Хайрулло Табаров бародараш Абдулло Табаровро барои табобат ба Москва бурда буд, вале аз қазо тобути худаш овардаанд. бародари ӯ Абдулло Табарӣ доктори илмҳои физикаю математика буда, қаблан ректори донишгоҳи шаҳри Кӯло буд ва ҳоло вакили парлумони Тоҷикистон аст. сомонаи Бомдод чанде пеш як мақолаи Абдулло Табариро нашр карда буд. падари онҳо Ҳабибулло Табаров ки солиёни тӯлонӣ дар соҳаи маорифи ноҳияи восеъ кор кардааст, тақрибан ним сол пеш аз дунё чашм пӯшид. дар бораи иллати марги Хайрулло Табаров чизе гуфта намешавад, вале бисёриҳо ӯро ҳамчун як соҳибкори даст ба хайр ва бо маърифату фарҳангдӯст тавсиф мекунанд.